Салом алейкум, бародар азиз. Овозон меравад соза? Беҳтарин. Салом алейкум, бародар азиз. Хуш омадед ба канали ман Ибн Сино. Маҳаммад кадиро подписаться кунед. Касоне ки подписаться кардаги нестанд, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки подписаться кунед ва ҳамун тӯбмачаи лайкро зер кунед, чунки дигаронам бинанд. Агар имконият бошад, видеоро ба дигаронам подписаться кунед. ин барои шумо хуб аст ки аллакай мо ҳамдигаро дастгирӣ мекунем. имрӯз саволҷавоб дар бораи ҳиҷома ва тарзи ҳиҷома кардан, кадом одамо ҳиҷома кардан метавонанд ё ки кадом мутахассисон ҳиҷома мекунанд. ман мехостам дар бораи ҳиҷома як камтар маълумот ба шумо расонам. Яке аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки бародари азиз ҳамин камтар тӯбмачаи лайкро зер кунед ва шумо саволотонро навистан гиред, дар ҳамин комментария навистан гиред. ман саволои шуморо ҷавоб мегардонам, ҳатман ҷавоб мегардонам. ва рӯйхати сбор клиника касоне ки пул пардохтанд, ман ин рӯйхатро албатта ки мехонам чанд сум пул пардохт, ҳатман ба шумо мехонам. ва касоне ки дар инҷа пул пардохтанд, раҳмати калон, мо ҳатман кӯшиш мекунем. Пул кам аст албатта, лекин кӯшиш мекунем. ягон чиз без мушкили ба бародарози узр бисёр ки занг задан камтарак телефон часпид. дар дасти ман рӯйхати бародарое ки мақсад барои ҳамин зборе ки мо кушодагем, пул пардохтагем, мехоҳам инҳоро бихонам, ба сарми шумо бирасонам. албатта ки инҷо 7 нафар моро тамошо доранд, ки ба ҳар ҳол бисёр бародаро медонанд тамошо мекунанд. рӯйхати збор барои клиника Толибҷон Тоҳирович 2000 пардохтагия, 31 январ пул пардохтагия. ва одамоне ки номошон маълум нестанд, пул пардохтагиянд. ман мехонам, мисол дуруст гап намедонам чӣ хел ном фамилияша ман бигирам барои навистанашон. як бародар 400 рубл, як бародар 100 рубл, як бародар дигар 250 рубл, як бародар дигар 500 рубл, як бародар дигар 100 рубл. ино рӯзи 3 январ пул пардохтагиянд. аз ҳамон рӯзе ки мо видеоро сар кардем. Фарух Ҳасанович З 200 рубл 2 феврал пул пардохтагиянд. Идугул Абдураҳимовна 1000 рубл 15 феврал пардохтагиянд. Собир Исматуллаевич Ш 488 рубл 18 феврал пул пардохтагиянд. Абдулазиз Маҳмадшарифович Г 100 рубл 18 феврал пардохтагиянд. Ҳабибулло Кароматович Я 500 рубл пардохтагиянд 18 феврал. Абдулҳамид Муҳаммадиевич 1000 рубл 18 феврал пул пардохтагиянд. бачаи нуракиё ки нангаракӣ, ин бача 3000 пардохтагия. рӯз ка ному фамилияша нагуфт, ман намедонам ки
نام فامیلاشم روز که یادم رفت که نامش نفسم خیلی به هر حال در کانال هستم مرا تماشا دارم بیاد برادر خوبم برادر این رویخواد از دست منه کسانی که فوتبال افتادگی هستید این رویخواد شما هیچ کجا نمیشود این رویخواد است که از همون روزی که ما ویدیو را افتادیم از همون روز هشتگی اگر پول حساب کنیم با فیرم 9000 قریب 10000 میشود و کسانی که پول میپردازید این پول شما هیچ جا نمیشوند من انشالله کفالت میدم به شما پول شما یگان جا نمیشود انشالله که ما اگر همه یک جای شیم اگر دستگیر یکدیگر باشیم با خطا همه کار کردن میتونیم همه روزا بیماری برای مراجعت میکنن همین روز یک هم اومدگی به پیش من قریب سنسورشون 60 رفتگی 60 تا 59 60 رفته 16 اکا اومده بر نزدی من درست کرد در حالت بنیهایت وزین کسلی قند دولینشون بلند پوچونشون ورم خیلی دورو و پول نیستم و هر حال باید یک کار توبت کردم مخبار بود لیکن از سببی که اکا مقصد خیلی شروط زندگیش که در رسه که خوب کرده که نمیتونم بچورا یکون جا را با کلاش نگرفته لوگ نمی بیاد پیش من امروز یکم روز بود که من دورو و پول کرده هستم اگر خوب میشد که مثل شما دستگیری میکردید من به نهایت اهمیت بدیم در مقصد همین جای برادر مثل کنکورس شد در اومدم تماشا کردم یک برادر نویسنده بود من 100,000 را بازی کردم یکم چی نبریدم ولی من میدونم ماشین چیزی هست که دیلتا میبره ولی وقتی که بیمار میشه حتما طرف فقط بالیسه قبول میکنه که ماشین در توبت کردن نمیتونه به هر حال با این فن فروختار دادنشین شما دستگیری کنین و گفتنی هستم که برادر عزیز ما باید افیرا را بسیار میکردیم از سبب که مقصد کارهای خودم بسیار است افیرا هم کم شده است لیکن انشالله که افیرا میکنیم میریم و ویدیوی آینده در باره بیماری پراستاتیت کدام نشانه ها دارد کدام آدم بیماری با این بیماری گرفتار میشن پراستاتیت معنیش چیست من یک ویدیو خوب کردم میپرتم شما باید در برابر پراستاتیت ویدیو سوال خودتون مینویسته میپرتونید در واتساپ یا که در کامنتر من در ویدیو آینده انشالله که با سوال شما یک تا یک جواب میکنم من میدونم که ولی من نه همه من میشناسم مقصد میشناسم به نهایت آدم بسیار میشناسم لیکن کانال ما را نمیدونم که مثلا من کانال دارم یا نه همه لایک موندن این چیزا موندن این از شما واسطه درست چون که شما هر لایک شما با دیگران هم پهن کردن میشود امروز کمتر از سوال جوابی مردم من میخونم و سر میکنم انشالله نصیب باشه در باره نصیب باشد در باره هجامه کردن کمتر صحبت میکنیم شما سوالتون نیستن گیرید کسانی که نمره مرا ندارن بگیرن 915 398 3268 915 398 3268 در واتساپ فقط پلوس هفت در واتساپ زنگ زنید باز سوال جواب در باره چی سر میکنیم در باره هجومه سلام علیکم سوزی برادر نظام سفر رو منیستم سلام علیکم سوزی برادر شکر احمد میشه شما سوزی برادر من نمیرو رو ننیستم برادر جون حتما بگیرین پلوس هفت 915 390 3268 گیرین رستم شریفов менависад ки салом алейкум ака сӯзи ти хуби корусо
шукронаи худо раҳмат кардам бародарҷон. Мешавад шумо пурсем. Мирзошоҳ 1993. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом бародарҷон. Саодатхон Юнусова менависад ки салом алейкум. Ва алейкум салом апаҷон. хай як асям лайк мондааст. Раҳмат кардам. Баҳрулло бе дӯстон сӯзи назӣ. Баҳрулло бе ассалому алейкум. Хуш ба ҳолтон бародар. Дастгирии пешравии мост. Бале, раҳмати калом бародарҷон. Бисёр камераи хуб менависед. Чота ками бада, яъне 1700 агар 1000 сӯми партем 1,700,000 мешавад. Лекин мешава. И бояд ба ҳама бояд расонам ин чизро. Рӯйхатаки мақсади бародарам хеле дастгирӣ карда. Номошо нависта шуде. Садои Мухсин. Ассалому алейкум. Сӯзи хубе ка раҳмат кардам бародарҷон. Раҳмат аз шумо пурсем бародарҷон. Саргака сарг про сӯзака шукронаи худо аз шумо пурсем. Ва алейкум салом. Ассалому алейкум бародар. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сарг про камерата поинтар бақапу роскап телефон меғалта вали пака бешати бечака мисол ҳам хелае сам кам тахқадам биём ки мақсад ҳам дидан битонем. Абу Зубайр Муҳаммадиев. Ассалому алейкум. Шаб бахайр доктор. Шуморам шаб бахайр. Ва алейкум салом. Шоу музи салом алейкум. Ва алейкум салом. Ака ҳамин шиками одам тарафи росташ ба чи аст? Тарафи росташ ба поёни ҷигар аст. Поёни ҷигар бо талқа аст. Баъд мисол камтар аз пушта гурдаҳо ҷойгир ҳастанд. Баъд аз тарафи пеш тарафи нокрӯя рӯдаҳо ҷойгир ҳастанд. Биги дега камтар номи хуб бунагид. Биги дега салом доктор. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Садои Мухсин. Поделиться кунем видеора. Одам бисёр шаб. Бале бародарҷон. Рост мега вақто. Оти ман як каналора мебинам. Бовар кун мардум як каналҳое ҳастанд ки бовар мекунед. Каналшо чӣ нестанд, лекин тамошобиншо бисёр аст. Ё ки ягон реп боша, ё ки ягон чиз боша, нигоҳ мекунед каналшо ноқа бисёр аст ки аллакай як бародар 300 рубл партофт ман дар телефон дидам. Ман ҳатман номтан менависам. Мирзошоҳ 1993. Доктор ҳангом ба телефон гап задан ба аёлам аз мардонаки ман оби сафед мебарад. Ягон зарар дорад? Бародарҷон, шумо дар ватсапи ман нависед. Ман медонам ки чӣ беморӣ аст. Раҳмон Камолов бачаи холасӯзи коро хуб аматенч. Бачаи хола не ки қанта бизан. Ҳамун дафъа барои Аббос гап задӣ, бачаҳо айхара мурданд. Барои Аббоси ҷуръат. Биги дега доктор дар клиника чӣ хел номнавис кунем? Каме ҳам бошад кӯмак кунем барои пешравии клиника. Биги дега бародарҷон, барои клиника ин ҳамҷода шумо чиноне ки мебинед ин рӯйхата шумо дар ҳамон поёни ки ман навистам касоне ки пул пардохтанд савол ва ҷавоб ҳамин карта ба номи ман Беҳрӯз Маҳаммадҷои навиш. Ҳамҷода мисол 1000 сума чанд сум ки мепартои намепартои солаш ба худо вобастагӣ дорад. Номтан навистан мегирам, лекин дар ватсап ном фамилията менависӣ ки ман бояд бидонам ки шумо ки ҳастин, чӣ ҳастин. Барои ки мешавад одамизод бояд пеши ман вақте ки худат мебиёед ҳатман ман бояд бидонам шумо маро қадр мекунем. Албатта ки ман бояд шуморо қадри шуморо бидонам. ҳамин рӯз як ака ман гуфтам пешам омад, ба худо қасам ба худо ягона мехӯрам. охир дилам сӯхт. марде ки 60 солаи аллакай медонед ба як ҳоле аст ки касали қанд дорад, почош варам, бениҳоят ҳолашон вазвин. Албатта ки он дорое ки доштам худам додам.
додам шад, лекин ин намешавад. Бояд як тавбат гирифтан дар кор аст. шумо ҳамеро тасаввур кунед ки ман дар гирди худам ҷо аллакай духтуре ҳастанд ки мақсад мехоҳанд ба ман ҳамкорӣ кунанд. Ҳар рӯза занг мезананд: доктор чӣ шуд? Клиника кушодан чӣ шуд? Клиника чӣ шуд? Вале ман медонам ки интерес рафта зада ҳама ки мақсад ҳамин доктор чӣ кор кунад. Не ки ман иншоалло ва раҳмон ягон касаи всё равно агар мисол шумо ёрдам кунед накунед, ман ягон спонсор меёбам, мекушоям. Лекин он вақте ки кушодам, он вақт кор дигар мешавад. Барои ҳамин бародарои азиз, шумо ёрдам кунед. Вақте ки шумо тасаввур кунед, вақте ки ман ягон спонсор биёбам, вақте ки ман спонсор ёрдам мекунам ва ё албатта шумо дониста бигӯед ки ва ё фоиди чунон мемонанд. Ман маҷбур мешавам ки ба пул қатъивай кор кунам. Барои ки албатта ва дар болош 3 миллион ки мемонад, пули хича маҷбура бигирам ман. Правильно. Ин чизое нестанд ки мақсад ман با شما شوخی نکردم. وقتی که خودت 1000 روبل که میپرتوی، 1000 روبل با خدا قسم 1000 روبل وقتی میپرتوی، وقتی که من از دنیا میبردارم علاقه خودت در مسکو در کدام شهر هستی نیستی، خودت پیش من که اومدی، من انشالله و رحمان میدونم نام فامیلیت میکنم ادلی بو کتابچه کرده غرضی بو ادلی کتابچه هست در وای نام فامیلیتون رو مینویسم ва вақте тавбати тараб ман бепул мекунам. Ман ҳамин кора ман абишад мекунам. Перевод Мирзохоҷа 100 рубл аз Мирзохоҷа ба омада. ҳамин корро ман мекунам. шумо дастгирӣ кунед. ин ҳамин мегӯяд зара ҷамъ шавад, дарё шавад. ин ҳамин хеле бародар азиз. ҳозир ман дар як канал дар омадам, нигоҳ кардам, бачаҳо ку қай билетиш 2000 бу 2000 3000 билет. Представят кунед шумо 3000 билет и 2000 медон чанд сум мешавад? Қариб 10 миллион мешавад. Дар байни як ҳафта бача 10 миллион уҷалакай намедонам дар кардашоч карочи рафтада. ин кору ин гапое нест ки ман ба шумо бихизор шӯхӣ кунам ё ки ягон афсонаи ин хотараку нест ки ман ба гапои ҳақ ҳастанд. мақсад шумо дастгирӣ кунед. ман ба худо қасам намегӯям ки мақсад пули як каси шуморо мехӯрам ё ки шумо хел не. вақте шумо дастгирӣ кардед, албатта ба худо бародаро, ман ҷонам барои шумо фидо мекунам. ман ҳамин худованд ҳамин қад ба ёрии парвардиёр ман ҳамин институт тамом кардам, мединститут дар тоҷикистон дар ҳамин ҷо тамом кардам. ман иншоалло коре кунам ки ҳамин бародароро дастгирӣ кунам. албатта ки бародари худам ҳамин дунё дар ҳамин ҷаги касар шудагӣ буд, аз дунё гузаштагӣ аст. ва шумо бидони дастгирӣ кунед. ман саволои шуморо бокунам ки бисёр савол омада. муслим менависад: ассалому алайкум, аз барои Аллоҳ гузарондам. бародарҷон, раҳмати калон, саломат бошед. ман ному фаҳмидатонам ҳатман менависам. шумо все равно ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз фаромӯш намешавад. ира дониста гиред. салому алайкум бародарҷон, берӯз шаб бахайр. худо дар касбу корот баракат буда. брат, дастгирӣ кунем бародаро, беҳтарин мешавад. албатта раҳмати калон бародарҷон, русска ба забони англисӣ чизе нест, ман наметавонам мисол ҳарфу чита хонда. карочи 200 рубл асобидин. бале, ин бародар бо 200 рубл гузаронда. доктор таҷик хулиган менависад ки: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба ҳама. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарҷон. доктор, мо кам ҳам бошем кӯмак мекунад. албатта мегӯяд ку зара ҷамъ шавад, дарё шавад. мо бояд якдигара дастгирӣ кунем. ба худо шумо намебинед ин чизоро ман мебинам. дар пеши ман бародаро мемиранд. дар пеши ман бародаро бениҳоят касал мешаванд. вақте ки операсияшон мебарам, мегӯям операсияшон кунам. вақте ки ҷое ки ман операсия инвай мекунам, онҷо қимат аст, дигар ҷо больницаҳо мебарам, клиникаҳо мебарам. баъзан клиникаҳода ман гапҳо мегирезам. барои чӣ? барое ки мақсад мо
суханомон ё ки гапомон рост намебиёянд, барои чӣ ки бардорро ман мехоҳам дастгирӣ кунам. Одамо мисол намехоҳанд ки мисол ба пули кам қатӣ ман ёрдамашон кунам. Албатта ки ҳар кас мисол раби ман мегӯяд, вале ман ба худо қасамат кӯшиш кардаастам дастгирӣ кунам, не ки ягон каса использовать кунам. Ва дар ояндаам кӯшиш кардам ки дору мақсад дорое ки шумо наметавонед дигар ҷо дастрас кардан, мақсад ҳамин доруро ман ёрдамтон кунам шумо дастрас кунед. доктор Мирзошоҳ 1993 менависад ки иншоаллоҳ мешавад дастгирӣ кунем братан. Бале, раҳмат кунам бардорҷон. ва алайкум ассалом. Ассалому алайкум. Мадина блог менависад. Раша Москва менависад ки салом ака, мадан номерои акаи Иззат амон дар кора. Ман дасти як мадаван да 40,000 дорам, бигирам 5,000 шумо мепартам. Бардорҷон, ман номерои акаи Иззат амонам надорам рост гап. Ҳамин шумо равен офисида, онҷода бачаҳошон кор мекунанд. Онҷода юристонам кор каразиянд. Зинда бошӣ, ватандор менависад ки зинда бошӣ доктор, иншоаллоҳ дастгирӣ мекунем. раҳмати калон бародарҷон, саломат бошӣ. Али 88 менависад ки чанд сумияй. гӯш кунед бародарон, вақте ки шумо пул мепартед, вақте шумо дастгирӣ мекунед, ин вобаста аз шумо, зависи аз шумо дорад ки мақсад шумо чанд сум мепартед. Лекин вақте ки партода 1,000 сум боло партода, ман мисол дар ҳамин муддати кӯтоҳ, албатта ки замистон аст, вақте ки баҳор ё тобистон ки мешавад, ман тез як бало кунам, мисол як ҷо кушоям ки шумо вақте пеши ман ки омадед, шумо пули зиёдатӣ наспоред. ҳафтаи гузашта бародара ман қабул кардам ва пеши ман омад ва гуфтам бародари азиз, клиникаи вақте ман қабул мекунам, худат мебиёй пул меспорӣ ҳатман. гуфт ака, ман чанд сум боша мепартом, омада ба пеши ман рамад, дар ҳамон клиника пул барои анализа ҳама чиз пул спорид. Ман намехоҳам мақсад. Як кас хуб мефаҳмад, як кас дигар ба бадиқат мефаҳмад. албатта ки дору чизои медисина ҳамаш қимат ҳастанд. акай доктор созед, саломатитон хуба иншоаллоҳ. раҳмат калон бародарҷон, ман хуб ҳастам, шумо хуб ҳастед? Да картат номад номероя доктор. И карта ба номи хидмат Беҳрӯз Маҳмадҷонович, карта ба номи хидмат. бале, як бародари азиз менависад ки 008 Иброҳимов менависад ки доктор ками моро қабул кун ба хотири Аллоҳ. раҳмат калон бародарҷон. шумо фаромӯш накунед ки инаи картаро ман кушодам, отдельно карта кушодам ки барои нами бародаро. И карта именно барои ин бародарай, мақсад сумшон ягон ҷо намешавад. иран дар ман кафолат медиҳам иншоаллоҳ. бароқара шумо ягон хавотир нашед. ба WhatsApp да ответ битед доктор. шумо дар WhatsApp бинависед, ман ҷавобтон метавонам. ҳозир ман дар эфир ки ҳастам, баъди эфир ман шумо ба саволотон ҷавоб мегардонам. короче, перевод от Азиза 700 рубл бародаро, фаромӯш накунед. доктор ва пешмо катидем иншоаллоҳ. раҳмат калон бародарҷон, саломат бошед. ва бародароне ки камтар шумо ҳамин соҳаи блогера ки сарфаҳм меред, бародаро аз ҳама шуморо ман хоҳиш мекунам, касоне ки мақсад шумо дар ҳамин интернет хуб ҳастед, битавонед моро дастгирӣ кунед. ва ман дар бораи ютуб маълумоти хубе надорам. бар ҳар ҳол шояд ки ягон хатогиам кунам. шумо кадомед ки соз бошед, биёед шумо дастгирӣ кунед. иншоаллоҳ ман шуморо дастгирӣ мекунам. карташ Беҳрӯз Маҳмадҷонович, Беҳрӯз Маҳмадҷонович, ба номи Беҳрӯз Маҳмадҷонов, ватандор бародар менависад ки бачаҳо лайка як алов монед
пай калон мешавад. Бале, бародарҷон рост мегӯяд. Леки калон ки шуда мешавад. Баъди эфир занг бизан. Гап нест Иброҳимҷон. Ман ҳатман зангто мезанам. Малиш ман медонам ки ти ёқӣ. Ман сразу шинохтумад. Урӯз занг задам намбар то телефони мана. Автосервис 08 бародар менависад ки салом соди тинҷа ки берӯз саломатӣ хуб аст. Шукр Аҳмад бародарҷон. Шумо созай назед. доктор лайк абоқаб аз шӯҳрат. Саломат бошӣ якай шӯҳратшо. Чикор карди чиҳо дорем? Муслим менависад ки ака дар WhatsApp менависам ин иншоаллоҳ ном дар дафтар мешавад. Ман азиз. Бале. Худат афирам ки шод зайноди омадам ҷалака. Таҷи хулиган менависад ки алҳамдулиллоҳ соз акай доктор. Ман дар WhatsApp гуфта будам бемории астма дорам намешавад. Ки биём Москва номи ягон одами дигар наистем. Мана тобат ме. Ана бемории астма доред шумо? Биё ба Москва ман шо дору уколота менависам. Дору уколота ман менависам. иншоаллоҳ дору уколотаги соз мешавад. Бемории астма худат медонӣ ё чӣ хеле беморӣ аст. Ҳатман бояд хеле тобат гирӣ. Ҳатман. Масрур Зиредбонов менависад ки салом алейкум доктор. Адресота гап занем пеш биём. шумо дар WhatsApp наистем бародарҷон. Фақат WhatsAppда ман адресора менависам, роҳитон мекунам. савол чӣ ки мо гуфтем дар бораи ҳиҷома кардан. ҳиҷома бародари азиз ҳозир ман дар интернет бисёр чизоро мебинам. ҳиҷома бародарои мо мекунанд. мақсад ҳиҷома кардан ин суннати пайғамбаре. Бале, суннати пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам. лекин шумо гӯш кунед. Ман ҳамчун табиб, ҳамчун доктор гуфта медонам ки ман 1 сол 2 сол нахондам ки мақсад дар соҳаи медисина ки мақсад ба шумо ягон афсона бигӯям ёки не. ҳамин савол ҳамин барои ҳиҷома кардан ман камтар маълумот медиҳам. илтимос мекунам аз ҳамаи шумо ки хуб мана бифаҳмед. бо наге ки мақсад ҳамин доктор мақсад ёки аз имон бе имон шид ёки дигар инвай не. ман просто ҳамчун аз нигоҳи доктор ба шумо мефаҳмонам ки чизо варда мерасонам. агар худат мақсад ёки бемор ҳастӣ ёки мехоҳӣ ки барои ҳиҷома кунед. ҳиҷома ин бале агар ҳамон шахсе ки мақсад ҳиҷомагар аст агар ҳавай мақсад равад мақсад опити духтурӣ дошта бошад ёки духтур бошад ёки духтур медколлеҷи коллеҷи тиббӣ хондароги бошад сохти анатомии инсона бидонад ки мақсад ҳамин вақте ки ман як касе ки хун мегирам ба ки ҷо залал дорад ба ки ҷо не. барои чӣ? аслан бемории барои бемориҳои иммуни система касоне ки барои ин мумкин нест аслан хун гирифтан категорически маън аст. барои касалиҳои анемия ё камхунӣ мо мегем ҳиҷома кардан абсолютан ино қатъиян маън ҳастанд. ин одамо бояд нагиранд. ва ман нигоҳ мекунам дар ҳамин интернет бисёр бародарои мо мақсад ҳиҷома кардан мегиранд мисол реклама мекунанд. бале реклама батон хуб бисёр хуб. лекин шумо вақте ки ҳиҷома мекунед медонед ки мақсад ҳамин ҳиҷома чӣ залал дорад ба шумо. залалш ҳамин аст ки дар вақте ки мо дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунем. албатта ки донистан дар бораи бемориҳои
ویچ، سپید، سیفلیس، گپاتیت، گانره دیگر بیماری بسیار هستند. اگه گنره که مثلا نیو دیگر بیماری بسیار هستند. شما برای یک کورچاک و برای یک همون لیزوک که مقصد شما میگیرید تنه که مثلا تنه آدم هم میبرین با همین خون کچپ میکنین میگیرین. اگر خدا نکرده همین کسل بیماری ایمونی سیستم که داشته باشه که بیماری کمخونی داشته باشه اینا شما 100% میکشین. پیش از این هجوما کردن برادر عزیز خودت برای همین پرس که مقصد анализ спордагӣ мақсад анализ чӣ хел анализи хун спордагӣ гемоглобина дидан дар кор мисол зиёд аст ё кам дар ҳолате ки агар гемоглобин зиёд бошад мумкине гирифтан ҳиҷомарам бо ба мавсимҳо қатъи дорад шумо ба мавсим қатъи мегиред пеш аз ҳиҷомара гирифтан шумо бародарои азиз касоне ки ба ҳамин ҳиҷомагарӣ машғул ҳастед шумо пурсен кадом бемориҳо гузарандаро мисол амин айбайн гузарондаga яке рафтао мақсад бемории мақсад вич ёки сифлис ёки гепатит гузарондаga аст албатта шумо донистан дар кор ки бемории вич спид ёки сифлис ин бемориҳо ҳастанд ки мегузаранд шумо агар дониста бошед дар ҳамин бисёр стоматологиҳо ҳамин бемориҳо уҷа аллакай аз дигар бемор ба дигар бемор мегузаронад чӣ хел ба воситаи ҳамон инструментҳо ба ҳамон таҷҳизото ки мақсад истифода мебаранд дар ҳамон қилқати мегузарад ба каса ёки ба дар парикмахерҳо ёки ба воситаи сӯзандору оқол кардан ира шумо аҳамият бидем бародар азиз боз ман дар интернет бисёр мебинам ман медонам ки баъд аз ин мақсад видео шояд ки ба дигар бародарон мара ненавидид кунанд лекин ман гапи ҳақша мегӯям мақсад шумо باید دونستن در کره این سوالو رو باید شما دونیم چیزای عادی رو شما دونیم وقتی نگاه میکنم که از انظام سر مقصد اینجا و اینجا صد هجوما میگیرن بسیار ریسکاواتی وزمین نکنید شما باید چیزا قطعی اول شما روین پرسین مقصد یک بار معاینه تیپی گذارید بعد این کارا را کنید یک برادر روز اومده میگه که گفتن ما که برای پروستاتیت فایده دارد نه برادر برای پروستاتیت هیچ فایده ندارد همین تم برای هجوما هیچ فایده ندارد هجوما خوب است البته که خوب است لیکن به همه آدما نیست وقتی که گموگلوبین میخواد کم که باشه значит ممکن نیست اصلا ممکن نیست وقتی که گموگلوبین بسیار که باشه در خون ممکنه گرفتن به هر بسیار نمیگیم پیش از همین میخوایی که مقصد همین همچون هجوما رو دونورشه و یکون جدا یکون بانسه یکون کلینیک هم شما دا 5000 پول میتن هم ثواب است اول پیش از این شما رو مثال تشخیص میکنن که شما یکون بیماری گذرنده نداشته باشید یا که ویچ گپاتیت سیفلیس این چیزا نداشته باشید این یک سوال جواب درباره همین کم در هجوما کردن و در ویدیوی آینده درباره بیماری پروستاتیت میشود حتما انشاءالله شما سوالات رو نوشته مونید من با سوال شما جواب میگردونم короче سوال رو میخونیم خیلی آخر من در دیگر شهر هستم اکا پاتین همه دکومنتوی از ویلی که نوبرد است بدن پرابلیم نمیشه خیلی با خود دیگه در علاقه میبرین برای ویلی که نوبرد برای یک برادر من اومدک ای نیژی نوبرد اومدک یادمش که دستگیرش کردیم برای نمید برفی بلند است مثال هم نرفته بچرد هیچی نمیگن لیکن وقتی که اومدی خود همو بلیتی
поезде ки автобус нобуд накунем. Мисол дар дасте ки боше чӣ намегӯям. ана Саиҷон Амакиев менависад ки доктор ҳамин картае дар таги видео будагӣ ин нав аст. Ӯ картаи пешина 95-60. дар ҳамин видеои ман кадом картае ки мондагӣ аст, ин картаҳо ҳамаш ба номи худам аст. Вале ман пулошона мақсад мисол ҳисоб ҳасаб мекунам. дар поёни мисол аз дигар карта ба дигар карта синмат мекунам ки ин ба ин карта перепутат нашавад. Мақсад сумои шуморо ҳатман ман дар як карта фақат мемонам. Вале фаромӯш накунед ки мақсад пулои шуморо ҷо намешаванд. бале 95-60 ин номи картаи худам аст. Хорда Production. Бародари азиз, салому алайкум. Не бародари азизам, аввалин боре ки мақсад ман барои ҳамин бор клиника гуфтагӣ ҳастам. Хорда Production бародари худам. Хай ин бародар фақат дар ҳама як пасти ман ҳамин дастгирӣ мекардагӣ. Якумин одам шудагӣ ҳамин бародар мақсад дастгирӣ кардагӣ. ман ҳеҷ маҳал фаромӯш накунем бародарҷон. таҷик хулиган менависад ки окей, гап нест, иншоалло алоқа мекунем, насиб гап нест. Бародарҷон, доктор ками моро зиёд қабул кун. бале бародарҷон, мегӯям зара ҷамъ шавад, дарё шавад. вақте ки шумо дастгирӣ кардед, албатта ки медонед, якумин видеое ки ман пахштам 2000-3000 ҷамъ шуд. ҷо аллакай иншоалло ки рафтааст даёҷе. ман дар ҳамин видеои наҳоди нигоҳ кардаам, аллакай худаш 1,5-2,000 шуда куҷо аллакай. агар ҳисоб шунем ҳамин қиш шудагӣ. леки иншоалло дорам бародари азиз ки ман бовар дорам аз ҳама шумо ки мо ҳама меҷоя мешавем. агар ҳамин 1700 нафар, ҳамин 1700 нафаре ки мо дар инҷа ҳастем, агар 100 нафарша бигирем, агар мақсад аккаунтои фаршӣ боша 1600 нафар, агар 1000 агар партоем, қасам ба худо мехӯрам, қасам ба Аллоҳ мехӯрам ки ҳамин пула мо мепашти сабрат мекунем, як кор пеш меравад. албатта ки ман дар майнасам бисёр чизо ҳастанд, бисёр навигариҳо ҳастанд ки ман чизоро ки вақте ки мегӯм, ин дигар одам агар идеяро ки бигирад, ягон одам идеяи ман нол мешавад. ман бояд коре кунам ки мақсад ин корро ман худам ташкил кунам. барои ки мисол кӯшиш кардаастам барои як кушодани як клиника. албатта ки бениҳоят шавқманд ҳастам, бениҳоят кӯшиш кардаастам ки ҳамин корро шавам. вале ин вобаста аз шумо, дастгири шумо аст. вақте ки ман видеоро вақте ки ба анҷом мерасонам, насиб бошад ному фамилияи шуморо нависта мегирам, чунки вақти пул чизо нобуд нашаванд. ана хел бародарҷон, байҷада дигар сообщение наомадак, барои чунки рози 7 нафар моро тамошо доранд. ва ҳамон одамо ки мақсад ҳиҷома мекунанд, ман бисёртар тамошо мекунам дар ҳамон видеошо, аксарияти онҳо мақсад аз пеши худ шудагианд. мақсад ҳамон ҳиҷомагар ёки не хуб аст. мисол агар вақте ки бидони ҳар мақсад бар куҷои инсон кадом нерв мегзарад, кадом вени артерия ки мегзарад, агар вақте ки бидонӣ ин хуб аст. вақте ки ҳиҷома мекунӣ мегирӣ хун, хай медонӣ ки безопас нест, бисёр бехатар аст. вале ман нигоҳ мекунам бисёр одамо дар гардан ё ки дар пешонӣ ё ки дар пушти сар инҷода ки мегиранд, ин шумо медонед аз ҳама хатарноктари ҷойҳое ҳастанд ки шумо рисковат мекунед.
ҳамин агар бесем фикр кунем баъд бисёр видеоро тамошо мекунам дар бораи ҳиҷома гап мезанам. ҳиҷома агар як одам ё ду нафар соз шавад бисёр бародарон мақсад аксариятшон ҳолатшон хуб мешавад, чунки бе анализ бе ҳичи пеши шумо мераванд. вале шумо ҳиҷома вақте ки мекунед шумо ақаллан шумо мегӯед ки бародари азиз пеш аз ҳиҷома кардан шумо анализ хунтона бисупоред ё ки кадом беморӣ ҳастем нестем. шумо барои чӣ мисол вақте ки шумо ба ҳамон ҳиҷома кардан ки машғулед ба дигар беморон мақсад дигар одаморо заразит кардан рафтан мегиред. чуноне ки ҳамон хел гуфтем як ду моҳ пеш буд як бачак пеши ман омада бисёр илтимос карда ака доктор ман пеши шумо биём. гуфтам майлаш пешам омадагӣ буд. бачак 21-22 сола буд. шумо бовар мекунед ҳамин бача 21-22 сола як соҳиби як духтарча буд. ба худо қасам ман гуфтам бирав анализи хун супор. мерава анализи хун месупора ки нигоҳ мекунем вич мебурад. худо тавба кардам. худованд ҳеҷ касе мо шуморо мисол ба ин беморӣ гирифтор накардам, лекин мо ҳамон одамои мисол соҳиба ақл ҳастем. мо бояд бидонем ки мақсад чӣ кардастем. пеш аз ягон ҷо ки худат меравӣ бояд бидонем ки чӣ кор кардаастем. гароши мебиёяд пеши ман мебинем ки муҷаввақаи вич навистагия мегӯм вич чӣ кор карде ки бемори вич худат медонӣ чӣ кор карде? мегӯяд намедонем бемори вич чие. гуфтум инака ҳасте ки мера ба оилат маҷбур меша ки мисол ҷудо шавӣ. барои ки вақте ки худат ба оилат мерасӣ ялака беморӣ дар оилат мегузарад. агар мардуми ҳамин кӯчаатон медонад ки худат ба ин беморӣ гирифтор ҳастӣ ялака тара ненавидед мекунанд, чунки мақсад ту ҳамин хеле касал ба худ дорӣ. ту ҳеҷ карда мақсад қатъӣ ту метавонӣ ҳамон одаме ки ба ҳамон беморӣ гирифтор аст ту метавонӣ ҳамон одамро бигирӣ, лекин ва дар оянда вақте ки таваллуд мешавад фарзанд таваллуд мешавад фарзандтонам аз ҳамон беморӣ дорад ялакай. ва баъдам бародарои мо бисёр дар ҳамин шаҳри Москва ё дигар шаҳрҳода вақте ки шинос мешаванд ба духтари урус ё дигар миллатҳо қатъӣ як чиро нукта намонад бардорад ки шумо ҳақ доред пеш аз ин ҳамхоба шудан ба якдигар мақсад шумо ягон пурсед ки шумо ин бемория доред надоред, чунки вақте беморӣ мешавад дигар шуморо тобат кардантон хеле мушкил аст. тем более мо тоҷикон мисол пулдор нестем ки бихизем бирем як ампулаи $250-300 месадарам мехарем. ҳеҷ маълум зурмон намерасад. барои ин бародар азиз дар куҷое ки ҳастем мақсад ҳама вақтона эҳтиёт кунем, ҳама вақт кӯшиш кунем ки ба ин коро дода нашед. албатта пери очрат аз ҳама хатарноктарин ин ба ман аст, чунки ман ба ҳар як қадами шумо мақсад сар кор дорам. мақсад пеши ман вақте пеши бисёр ки меоянд пеши ман вақте ки бисёр мебиёянд ман намедонам осига бисёр масъалаи вича ё ки спиди гепатит ё ки сифлис ё ки дигар беморӣ ман ҳамашон ба якдигар мисол хидмат расондан мегирам, лекин худам иҳота мекунам. перчатка ин дигар чизо дорам, лекин вақте укол кардан ки сӯзандорӣ ё ки дай гуфт агар ягон бемор дошта бошад аллакай бар ман мегзарад бе ягон фикр кардан. бародарози дар ҳамин вақте ки шумо парикмахерҳо ё ки ҷое ки намдонканиҳо ки меред шуморо эҳтиёт кунед, шуморо метавонед ба ҳамин беморӣ гирифтор шудан, яъне гепатит, вич ин чизо гирифтор шуда метавонед. ва як хоҳари исломии мо Динабега мо қатиш суҳбат доштем, бисёр хоҳари мо
همین بیماری گرفتار شده بودن. باور بکنین خواهر خودش علاقه دختریوش صاحب شوهر بیچاره بیمار شده هستن هپاتیت ب. نام شوهرش نمیدونم. اون علاقه وقتی شوهرش بدونه میدونه که علاقه جدا میشه دیگه. لیکن البته که خواهر خیلی وقتی ما مثلا هم صحبت شدیم که در استوماتولوژی من بیماری گرفتار شده هستم. این بسیار یک علامت است برادران. شما کوشش کنید. برادران که مقصد به همین بیماری گرفتار نشین. و نگفتن هموند که هفته آینده نیم و همین یک روزه انشالله ویدیو میکنیم. برای فری وقتی برآمدیم در باره بیماری پراستاتیت. از بسیار هم برادران ما از این بیماری پراستاتیت که مثل رنج اذیت که میکشن همه سوالشون برای پراستاتیت التماس اگر دکتر یا ویدیو کنید التماس. بله من این دفعه در باره بیماری پراستاتیت که بیماری پراستاتیت برای مردم در جای اول نیست. شما باید بدونید که بیماری پراستاتیت برای ما و شما اهمیت کلان دارد. شما باید بدونید. بله یک برادر مینویسد که بگید دیگر این برادر من کدام است به حد فقط فاول است. نورالی علیف مینویسد که دکتر لایک بقب ای بچه های بوسه سلامت باشه اکن نوری سلامت باشه رحمت کلان. یک برادر که ما مینویسد که بگید دیگر دکتر مادر من ای دندون کوی گذشتش همه بیماری 8000 سومون در پیچینی کردیم. بله همه بیماری که مقصد هپاتیت بله توبت دارد. البته توبتش پیش وقت دارد نبود. حاضر باشد توبتش هست. لیکن نمیدونم اگر بیماری هپاتیت ا باشد توبه شونده است. هپاتیت ب سی که باشد در شهر مسکو از 8000 تا 1,200,000 توبت میشود. البته وقتی که توبت که نکردید اینجا آورده میرسونن به سیروس پیچین یا که مثلا تمام میشه. وقتی سیروس پیچین شد اینجا علاقه شکم آب گرفته و رفتن میگیرد میشود به مرگ آورده میرسونن. همه وقت شما برادرها در کار میکنین حتما شما باید خودتون احتیاط کنین. احتیاط نیمی حیات است. بله گپ خوب است لیکن شما باید با خود داروی که مثلا کمک اولی طبی میرسونی همه باید شما داشته باشین. میشه از حالتی که سر در میکنه میشه از حالتی که مثلا یکون جو تراوما میگیره یا یکون جو خرشیده میشه مثلا یکون بینت یکون چیز داشته باشین که دوله سنج یکون برای بیماری قند سنجیدن باید شما داشته باشین. همون روزکایی که به پیش من آمده همین یکه خودش بیماری قند داشته است خودش نمیدونسته است. قند انا که شما تصور کنید که اکه وقتی بیمار خودش نمیدونسته خیلی که مثل کار کرده به شکل میفهمید. حتما باید یه بار خود دکتر را مثلا یا کسلی قند رو که کسلی دیل یا کسلی گردنی باید بعضم برادرمون بسیار میاد کار میکنن میروند سلامتیشون دست میتیم. بله کار کردن خوب است لیکن در برابر کار کردن شما باید مثلا اقلا یک خودتون معاینه طبی گذاره. این بی‌نهایت برای عمر خودتون یک
جبر است یا ظلم است. برای همه برادر عزیز هیچ محال و این خطاگی راه داده نشه. نگاه میکنم که در اینجا 9-10 نفر است. چطور کم های برادر بطوری که یک سوال بنویسیم. سوال جواب بسیار خوب است. در پرایمای افیرم برآمدن برادر به حد مشکل بود است. وقتی گپ میزنیم اونجا حق قاب میشم و بسیار کشش میکنی که مثلا در اون گپ خطا نزنی یا گپ نوجان نزنی که مقصد میدونی که خطا این علاقه سرانو یعنی بسیار برادر رو تماشا میکنن. هنمی خیلی گپ خبر برادر عزیز. اما وقت کوشش کنیم که و این خطاگی رو دادن نشویم. اگه نصیب باشد 8 minut باری دیگر صحبت میکنیم با همه قطعی ویدیو را انجام میکنیم. برادر عزیز قسم به خدا میخورم ولی من تیار هستم که شما شما رو دستگیری کنم. این از خود شما وابستگی دارد، چون که من مثلا با شما مثلا وقتی شما مرا دستگیر کنید البته من هم شما رو دستگیر میکنم. میگه پراکنده لشکر نمیاد بکر دوستت مرد جنگی بیاست از او. این به اون معنی است که مثلا ما باید یکدیگر دستگیر کنیم. من میتونم این روز با این روزو من بسیار برادرها را میگیرم دیگر به دیگر به حساب را آمون میکنم. بعضی هاشون قبول نمیکنن. چرا قبول نمیکنن؟ خیلی بعضیشون استراخوی پلیس ندارن، بعضیشون مقصد وحشی دکمه ندارن. در یک کانال برادر رو کم تا صحبت کرده بودیم که برادر رو دستگیر میکنیم. برادر رو به نهایت زنگ زدن از دیگر شهرها، از شهر یکاترینبورگ، از شهر چچنیا، از شهر از ریسپوبلیک چچنیا، از یکاترینبورگ، از پیتر، از دیگر شهرها برادر رو به نهایت زنگ زدن. دکتر ما با شما هستیم، همه دستگیری میکنیم. کسانی که بیمار میشن حتما علاقه ما تیار هستیم، ولی کوشش کنم یک کلینیک تبسط چون علاقه ما در خدمت هستیم. ما خدمت میکنیم انشاءالله. ولی نکته نمونده که برای یک کادر دکتر تیار کردن او پدر مادر به نهایت شکسته میشوند. برای یک دکتر شخصا من همینقدر پدر رو در شهر مسکو کار میکرد، همینقدر از او میکشیم ولی مرا دستگیری کرد. به نهایت مثل عذاب کشید برای مرا، مثل به نهایت رساد کلام است. من جواز تیار هستم که شما با شما همکاری کنم دستگیری کنم شما رو. اما برادرایی که مقصد مثلا سطح مالی شما که مثلا چی میگن مثلا پول مال دارن بتونم بیاد دستگیری کنن. این هم مقصد یک خیر جاریه میشه. شما رو میره دونیسه بگیریم برادر عزیز که
ҳамин вақте ки ман як одаме ки хизматро мерасонам, ин аллакай ба шумо як хайри ҷория мешавад. Ба худо қасам, то он даме ки ман ҳастам, то он даме ки ҳамон чизе ки мисол аз номи худат номнавис шудагия мисол хизмат мерасонам, ин як мақсад хайри ҷория мешавад. Савоб дар номи амоли шумо иншоалло ки наиста мешавад. Кадом мулоиро ки мепурсед, пурсидан гиред, ба фирам ки саволи ман қати розӣ аст. Савол ҷавоби ман қати. Мирзошо 1993 дар WhatsApp навис, ман ба савол ҷавоб мегардам. Аз пеши худ ҳар доруро нахелтам. Муслим ака, аз чӣ сабаб дар тобистон дар параҳои рӯ доғ пайдо мешавад? аввал шуморо як бор анамнез ҷамъ кардан на кор. Муслим чӣ хели доғҳо масалан пайдо мешавад? бисёр доғҳо дар рӯ аз ҳисоби ҷигар пайдо мешавад. Аз ҳисоби ҷигар. Короче, ака савол ба ман омадаг. ва як бор дига мегӯям бародар азиз ки касе агар ягон гапи ганда зада бошам бахшиши зиёд, ва шумо метавонед ҳамавақт дастгирӣ кунед. Касоне ки мақсад дар канали ман обуна шидаги нестам, биёянд обуна шаванд. ҳамавақт иншоалло ки мо дастгири якдигар мешавем иншоалло. доктор Парок сердцара гуфти мара эфиру часпид, нафаҳмидам бахшиш. Парок сердца, бародарҷон. Парок сердца. Чӣ хел ман саволтон як бор хушук нависед? Бисёр хуб мешед. Парок сердца. Так. бале, ман гуфтам ку асбоби ҷигар мешавад. вақте ки кирм дар ҷигар бошад, аз ҳамон сабаб дароҳо доғ мезанад. бисёртар шумо метавонед парҳез кунед. як бор муслим шумо дар WhatsApp ман нависен кадом намуди кирм аст? Кадом намуди кирм аст? Вобаста ба намуди ҳамон кирм шояд ки ман дору ёфтатон тунам. вале бародарҷон биги дига дар WhatsApp навис, иншоалло ки ман саволи худат ҷавоб мегардонам. ва бародароне ки мақсад успед накардан савол ҷавоб дад, мақсад як-ду рӯз баъд дига иншоалло ман дар эфир мебурам. савол ҷавоб кунам дар бораи бемории простатит ки нависем. дар бораи простатит нависем. иншоалло ки ман саволу ҷавоб шумо ҷавоб мегардонам. хуб, худо нигаҳбонтон бошад бародар азиз. саломат бошен. ҳамин рӯз камтар кӯшишам кардам ки барои шумо як дошта бошем. хуб, худо нигаҳбонтон бошад бародар азиз. саломат бошед.
و هیچ محل درد رو نبینید. خدا نگهدارتون باشه.